свой максат барои сохтмону ва истифодашавандани нерӯҳои барқи обии Роҳон, ҳукумати мамлакат ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯҳои барқи обии Роҳонро таъсис дода ва баъдан қисми зиёди аҳолии мамлакат саҳмдори ин ҷамъият шуд. Дар соли 2015 бо мақсади ба анҷом расонидани корҳои таъмиру барқарорсозӣ, идомаи корҳои сохтмониву асбонӣ ва ҷиҳати истифодаи иншооти нерӯҳои барқи обии Роҳон аз ҷониби ҷамъият корҳои зиёде ба анҷом расонида. ҳайз бояд кард, ин сол барои сохтмончиёни Роҳон дар баробари ҷашни 25-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соли муҳими таърихӣ, яъне бастани маҷрои дарё мекунад. Дар паёми имсолаи худ ба Маҷлиси олии мамлакат, пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуданд, ҳукумати мамлакат захираҳои гидроэнергетикиро сарвати миллӣ мешуморад.